ҳамасола барои хушу гуворо паси сар намудани рӯзҳои таътил дар таътили тобистона насли наврас ба истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ҷалб карда мешаванд. баҳри истироҳату фароғат ҳамасола дар ихтиёри хонандагон истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрии Шарора, Гулхан, Орзу ва Файзи Истиқлол ки дар мавзеи хушбоду ҳавои ноҳияи Варзоб ҷойгиранд гузошта мешаванд. аммо соли равон бо иллати боришоти зиёд дар истироҳатгоҳҳои Гулхан ва Орзу хисороти зиёдеро ба бор овард. аз ин рӯ дар тобистони имсола кӯдакону наврасон дар истироҳатгоҳҳои зикргардида ба фароғат ҷалб карда намешаванд. бо мақсади бештар ҷалб намудани насли наврас ба фароғат масъулин зарур шумориданд то шумораи лагерҳои назди мактабиро бештар намоянд. истироҳатгоҳи Орзу дар дараи харангони ноҳияи Варзоб ҷойгир аст. ҳамасола дар айёми таътил инҷо ба макони истироҳату фароғат ва сайру гашти мактабачагон табдил меёбад. аммо имсол ин мавзеъ холӣ аст. бо иллати боришоти зиёд дар моҳи май ва омадани сел ин истироҳатгоҳ ба харобазор табдил ёфт. чунин ҳолат дар истироҳатгоҳи Гулхан низ мушоҳида гашт. дар натиҷаи омадани сел дар моҳи майи соли равон як қисмати ин истироҳатгоҳро сел шуста, ҳатто хати обро барҳам дод ва симчӯбҳои барқро низ дар ҳолати садамавӣ қарор дод. офати табиӣ ба ошхона ва толори варзишии ин истироҳатгоҳ низ зиён расонид. айни замон дар истироҳатгоҳ роҳи дуруст мавҷуд набуда, инчунин оби тозаи нӯшокӣ ва қувваи барқ таи чанд муддат аст ки қатъ гардидааст. зимни мусоҳиба бо масъулини истироҳатгоҳ маълум гардид ки ҳамасола дар ин макони зебо ва хушбоду ҳаво дар 4 баст дар ҳар як баст бо фарогири 200 хонанда ба истироҳату фароғат фарохонда шуда ба соли нави таҳсил ҳамаҷониба омода мешуданд. аммо мутаассифона имсол тавре маълум гардид бо сабаби ворид шудани хисороти зиёд истироҳатгоҳи Орзуи ноҳияи Фирдавсӣ ва Гулхани ноҳияи Сино аз фаъолият боз монданд. ин ҷиҳатро масъулини ноҳияи мазкур ва шуъбаи маориф ба инобат гирифта дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи номбаршуда теъдоди майдончаҳои солимгардониро зиёд намуданд то кӯдакону наврасони ноҳияи Фирдавсӣ ва Синои шаҳри Душанбе давраи таътилро хубу хотирмон ҷамъбаст намоянд. ҷиҳати номусоид омадани боду ҳаво дар моҳҳои майи соли ҷорӣ аллакай дар бисёр минтақаҳои кишвар ки боронҳои бошиддат борид ва боиси омадани сел гардид ва ду истироҳатгоҳи берунашаҳрӣ ки дар минтақаи дараи харангони ноҳияи Варзоб ҷойгир буданд аз таъсири боришоти зиёд ва ҳамчунин омадани сел зарари ҷиддӣ диданд ва дар ин замина ҷиҳати барқарор намудани онҳо аз ҷониби мақомотҳои иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияҳои мазкур яъне тадбирҳо андешида шудааст тибқи дастури мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ҳамзамон дастур дода шудааст ки ҷиҳати аз истироҳати тобистона дур намудани хонандагон ҳамзамон хонандагони мазкур яъне аз ноҳияи мазкур дар назди 5 муассисаи таълимӣ ки дар маҷмӯъ 200 нафарро ташкил медиҳад, яъне дар иловатан майдончаҳои тандурустии солимгардонӣ назди муассисаҳои таълимӣ зиёд карда шавад дар ин ду ноҳия. айни замон басти аввали истироҳат ҷараён дорад ва мо гурӯҳи эҷодӣ аз рафти истироҳати хонандагон дар истироҳатгоҳи Шарора дидан намудем. ба истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Шарора хонандагони фаъолу аълохон ва инчунин дорои ахлоқи намунавии муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба фароғат ҷалб карда шудаанд. ногуфта намонад ки дар истироҳатгоҳи мазкур тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. моро пайгирӣ намоед. ҳамасола дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Шарора ки ба ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе мутааллиқ аст дар 4 баст 200 нафар кӯдакону наврасон ба истироҳату фароғат ҷалб мегарданд. тавре маълум шуд айни замон дар истироҳатгоҳ 6 гурӯҳ фаъолият карда ба машғулиятҳои мухталиф фаро гирифта шуданд. аз ҷумла ба сурудхонӣ, рақсу китобхонӣ ва рассомию бозии футбол машғул мегарданд ки ин раванд ба аксари насли наврас писанд мебошад. истироҳатгоҳи мо дорои китобхона барои мутолиаи китобҳои бачагона ва мутолиаи китобҳои бадеӣ мавҷуд аст. дар баробари ин ҳафтчаи овбозӣ, майдончаи варзишӣ, гурӯҳи рассомон,
фаъолият доранд. имрӯз мо кору фаъолият дорем. рисолати худро ҳаракат менамоем ки дар сатҳи олӣ ба анҷом расонем. бояд қайд намуд ки табиати зебои ноҳияи варзо ба ҳар кӯдаку наврас писанд аст ва истироҳаткунандаҳо бо 4 вақт хӯроки гарми серғизо таъмин мебошанд. тибқи иттилои масъулин соли равон аз сабаби фаъолият накардани 2 истироҳатгоҳи ноҳияи Фирдавсӣ Орзу ва ноҳияи Сино Гулхан аксари кӯдакони ятиму бепарастор ба истироҳатгоҳҳои Шарора ва Зимчуруд ҷалб гардидаанд. аз ҷумла соли равон дар истироҳатгоҳи Шарора 30 нафар тарбиятгирандагон аз мактаб-интернати рақами 1 шаҳри Душанбе ҷалб шудаанд ва аз ғамхориҳои фароҳамовардаи давлату ҳукумати мамлакат хеле шоду мамнунанд. пеш аз ҳама тибқи банди 1 нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри Душанбе аллакай дар банди 1 он чунин омадааст ки ба истироҳати тобистонии яъне кӯдакони наврасон пеш аз ҳама кӯдакони ятим, немятим, камбизоат ва ҳамзамон ғолибони давраҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалии озмуни олимпиадаҳо яъне дар мадди аввал фаро гирифта мешаванд. ва як чизи дигарро қайд менамоям ки баъд аз ба анҷом расидани 4 басти фаъолияти истироҳатгоҳҳо яъне то санаи 3 август баъд аз он иловатан аз ҷониби 2 муассисаи таҳсилоти иловагӣ ин ҳам бошад маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе ва ҳамзамон маркази рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе истироҳатгоҳи берунаашшаҳрии 10 рӯза яъне ба нақша гирифта шудааст. мавриди тазаккур аст ки дар истироҳатгоҳи Шарора 6 хобгоҳ ва китобхонаи хуби замонавӣ бо китобҳои бачагонаю бадеӣ ва инчунин ҳавзи шиноварӣ амал мекунад ки дар ҳолатҳои зарурӣ аз онҳо истироҳаткунандагон истифода мебаранд. бояд ёдовар шуд ки истироҳати насли наврас 12 рӯзро дар бар гирифта ба онҳо тамоми шароит муҳайё гардидааст. ёдовар мешавем ки барои омода намудани истироҳатгоҳҳои Орзу ва Гулхан аз тарафи раёсати сохтмонии шаҳри Душанбе корҳои таъмиру таҷдид ва сохтмонӣ бо маром идома дорад.